салому алайкум дӯстон. Дар ҳолате ки зашифрони канал мега бардоро, мо чӣ гуна фаҳмем шоти сим-карта бучидай ё ин ки пакет кор накарда истодааст. Дар ҳолатҳое мешавад бардоро шоти сим-карта буд мешава, ҳамин хеле зашифрони канал мега. Чӣ гуна мо фаҳмем? оз бардоро ман ба шумо нишон медиҳам. Меню медирем, сни бар мерем, сетел плата файлда медирем, конфигурацияда окей мекунем. Бардоро дар ин ҳолате ки ами рақамо набоша, IP набоша, дар ин ҳолат асоби сим-карта точно ё сим-карта кор накарда истодааст ё ин ки шот бучидай. Як бор мо кнопкаи кабута меҷақем, not dongle Davis мега. ё бардоро ё шот бучидагай, ё сим-карта кор накарда истодааст, ё ин ки ҷои сим-карта вайрна. Бардоро чанд причина мешавад, ба ҳамин хотир дар ин ҳолатҳои IP набоша, якум причинаш шот бучидагай ба ёд гирен. Ами IP-ҳои рақамо набоша, дар ҳамин ҳолат ба ёд гирем бардоро ки шоти сим-карта буд мешава. вақте сим-картае кор накуна, пакет ҳам кор намекуна, статус бояд connected дар инҷа нишон меда. ин буд чӣ гуна фаҳмем ки шоти сим-карта бучида, боқӣ дар панаҳ Аллоҳ бошад.